ماشین نابتیمون لاسیتی سالی برادرش 2008 منی نمودی بیرنه ماشین دوستان عزیز منی نمود از کفای ماشین حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات بدیم داخلی سالن 4 الکتر پاکت коробкаш автомат CD плеер монитор дорад пробег 126000 километр пробег ин ҳолати салони мошин аввали мани сиденёру кашои замонавӣ кшидагӣ چند سال رسید؟ چپور؟ 45 سосиансиё ин ҳолати салони кафои мошин дӯстони азиз хеле ки дидаисонед бисёр ҳолаташ хуб мотор 1.6 сӯзишворӣ газ бензин газаш евро 4 расходаш 10 та газ кидӣ 80-85 дохили шаҳр мегардад берун аз шаҳр боз ёфта мани фарош кисинои мана нархи мошин 45000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 880 80 68 ماشین دبایسکی بوده ماشین نوبتی موتیکو سالی برادرش 92 منی نمودی بیرنه ماشین دوستان عزیز ماشین گشتگی کن سیار گشتگی بده منی نمود از کفای ماشین حاضر داخلی سالانش هم ببینیم چیگه داخلی سالن коробкаш механик инҷа CD плеер дорад пробегаш 38000 километр гаштагӣ як круг гаштагӣ будад ман ҳолати салони кафои мошин дӯстони азиз аввали мани сидениёш рӯйкашҳои замонавӣ киштагӣ буда мотор 1.3 сӯзишворӣ бензин расходаш газаш ҳам ҳамин газ бензин бунад расходаш 5 литр 100 километр мегардад газ киди чӣ қадар мегардад ако газ киди 5 литр 100 километр мегардад нархи мошин 10000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 991 04 79 Volkswagen Golf соли барориш 2001 дӯстони азиз мани намуди бернаи мошин мана намуди бернаи мошин мани намуд аз кафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстон агар навор писанд бошад ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед дохили салон 4 электропакет сентр замок коробкаш автомат магнитофон дорад CD плеер дорад кондитсионерош кор мекунад газаш яъни евро 4 фикрам пробегаш 230000 мана 230000 километр пробег ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз ин ҳолати салони қафои мошин бисёр ҳолаташ хуб мотор 2 сӯзишворӣ газ бензин газаш евро 4 расходаш 10 та газ киди 80 километр мегардад ин чӣ хеле ки дидаисодед моторошам дар ҳолати хуб нархи мошин 41000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 770 36 31 мошини навбати мо тико соли барориш 96 ёдовар мешин як солина санҷиши техникӣ дорад мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мани намуд аз кафои мошин мана ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем
داخلی سلام ای دو الکتروپاکت коробкаш механик ва инҷа USB плеер дорад пробегаш 137000 километр пробегаш оригинал ё якро гаштагӣ не хоб пробегаш оригинал нас ани ҳолати салони кафои мошин Babam haykaliydi, babam sözünü. мошини одами калонсол ҳайкалиги велосипед мотор якучо сӯзбори газ бензин расход чӣ қадар шо расходиам расходаш 5 литр бензин ки 100 километр мегардад расходи яка мумкин аиф ро нархи мошин 15000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 638 6059 тико Tiko. соли барориш 96 Ana, 96. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон ду электропакет коробкаш механик ва инҷа сидиплер дорад пробегаш 142000 километр пробег мани ҳолати салони мошин мани ҳолати салони кафои мошин дӯстони азиз ҳаболи сидениҳо манахи рӯи кашоф киштамонагӣ мотор яку як сӯзишвори газ бензин Gaz benzin har расход чӣ қадар Rasxodаш 10 ta gaz ki 145, 140, 150 megada. расходаш 10 газки 140-150 километр мегардад нархи мошин 20000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 935 66 60 мошин навбати мо Opel Jibda соли барориш 2011 یعنی این نمود بیرنه ماشین یعنی این نمود از کفای ماشین از داخل سالن برای شما معلومات بدیم داخل سالن 4 الکتروپاکت пробегаш 147000 километр коробкаш автомат бортош компютер сентр замок дорад дута сидениҳои пеш обогрев ин боз сидениҳош ҳамаш кожини мебошад бисёр ҳолаташ хуб ҳама наворот полни наворот мани ҳолати салони кафои мошин дӯстони азиз мана чӣ хеле ки дида истодед ҳолати салонош бисёр хуб сидениҳош ҳамаш кожини мебошад мотор 1.4 1.1 сӯзишвори бензин расходаш 7 литр 100 километр мегардад яъне ҳолати мотори мошин нархи мошин 75000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 933 33 30